ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз пеш аз навормона сар кардан барои шумо як бародармона бигем ки шинос мекунем ки бо роҳбаладии тоҷик шумо метавонед ки ҳаҷи умра брен. нархи навоша ҳамаша номерошона, силкаҳои каналошона дар рӯи экран номерошона, дар якум комментария силкаҳошона закрепит мекунам. бо маълумоти пуррара бародар хачон месиҳанд. бо диққат гӯш кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хушхабари беҳтарин барои онҳое ки нияти ҳаҷи умраро доранд. мо бовариноктарин ва арзонтарин пешниҳодро ба шумо дорем. барномаи 10 рӯза $1150, барномаи 14 рӯза $1200 ва барномаи 20 рӯза $1300. шумо метавонед аз Федератсияи Русия, аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо ҳамроҳии мо сафар кунед. барнома бо тамоми экскурсияҳо ва меҳмонхонаҳои замонавӣ ва аз ҳама муҳим шуморо то охири барнома роҳбаладони тоҷикзабон ҳамроҳӣ мекунанд. маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар экран буда занг зада бифаҳмед. бо мо ҳаҷи шумо пур аз савоб ва хотирмон хоҳад буд, иншааллоҳ. ассалому алайкум як бори дига тамошобинони азизу меҳрубон, ҳама каса созен хубен. имрӯз бо барои мо як рӯзи дигар аллакай бигем ки хела ҳаки паталоки моро тайёр кадан. иншоаллоҳ боварии комил дорам ки дар муҳлати кӯтоҳ ремонти мо ба анҷом мерасад. чӣ хеле бачаи димангӣ мега оча хонамон мега ранги завалюха ранги мега ки хонае ки мепартояншонам хеле иншоаллоҳи раҳмон ана хона ки тайёр шид. боварии комил дорам барои фарзандоман, барои шуморам тамошобино маҳқул мешавад. ремонти тоҷикона бо стили тоҷикӣ бигем аҷоибот мешавад. имрӯз тамошобинони азиз пилимен тайёр мекунам. хамири пилимена ман сахта как мегирам, ранги хамири самбуса, ранги хамири зуволаи оши брида анам хеле мегирам. хайрат ман хеле бигем ки чӯби дароз ёфтам, айтюмен харидам ирама специально якта магазини восточни буд. ҳамҷода ҳама чизои худмона мефурӯхтанд. ана якта зуволаи калон гирифтам. иншоаллоҳ як пилимени боммаза имрӯз якҷоя тайёр карда мехӯрем. ва основной саволе ки фақат мегӯм ҷавоб метим айду мебуроя. ҳама менависанд ки апай саида шумо ҳомиладорен ё ки саида шумо ҳомиладорен. не тамошобино, ман ҳомиладор нестам. ман айрӯи беаҳамиятии худам ҳамихештагим, барое ки ман айдирни бигем агарот родом рафтагим бо оварда дар мидрни агарот фуровардагиан. ман тамоман ман ҷогаҳа дидагӣ нестам, худма эҳтиёт кардагӣ нестам, шукама бастагӣ нестам, ҳам воспаление гирифтагия бигем, ҳам вапше худма аҳамият додагӣ нестам. барои ҳамиқа духтари ҳар як кас хичай худтона эҳтиёт кунен, нигоҳ кунен. барои ҳамиқаш кайма ранги бигем ки дамиш барин ҳамихе мондагия. иншоаллоҳ оҳиста оҳиста мегӯм ки узви бадан ма оҳиста оҳиста личени кардестам. дами момент дандонҳоро личени кардестам. қариб омадагия ки иншоаллоҳ 12 феврал да дандонома мечаспонанд. обши қариб 300,000 шид, 200 чанд ҳазор гуфтан. ҳар як у дандона личени кардан 9-10,000 обши қариб 300,000 да дандон кардам. иншоаллоҳ ана помери возможности айси бо ремонт рафтестай. худо ба ҳазорон бор шукр ки ҳамин компанияи Фаберлик ҳаст. ҳазор раҳмат ба ҳар як он духтараке ки дар командаи ма кор мекуна ки ана кор нағз рафтестай ва пул кор кардестем ки анамихе мушкилиҳои калон мона ҳал кунем. мегзарем ба қисми саволҳо. навистиян чи ба барои бачаи калонит полотенца нагирифтӣ? бачаи калоним дора полотенца, барое ки ино детски будан. даже ҳамино барои Фотима Мустафо майдагӣ карданд. дар хонаҳои квартира намешунонем, дар хонаҳои Тоҷикистонро дар назар доранд. не мутаассифона намешунонем. авлоди шумо кор мекунанд дар Фаберлик. авлоди ма беҳад кам кор мекунад. якта апам бигем қатим кор мекунад, якта дигашам кор мекунад. у қасах кор намекунанд, дигарош кор намекунанд. дуо куне ки духтари ма 3 сола шудай ана гап намезана. худованд илоҳи нам забони фарзанди шуморо пурро бигардона ки тезтарак соз шава. кадом апай хоҳара ҳамихе савол додай.
рост шагу хонара ай пули ки ремонт кадесӣ. Ҳазорон бор шукр ма публично буромада да пеши ин қадар одам бе ҳеҷ хма гунаҳгору дурӯғгиам намекунам. Алҳамдулиллоҳ ай нол бигем то ба охирша ба пули худам, ба пуле ки аз компанияи Faberlic кор мекунам. Зиндагии ма, проблемаи ма ҳама сар то ба пор аз худи ма аз пули Faberlic. Ина тамошобино ма инами қадар печондум. Фаршмонам қариб тамом шуда. Хайнамахай. Тамошобино инама племена бардоштум. Чакка пакаша дохтем бигем ба видеош кадам инам хели племена беҳад хушрувак омадан. Тuni ки баъд бисёр ҷӯ шондем чикор шуд хулоса қати нахти тоҷикистонӣ дига ҳечи надорам. Беҳад бамаза. Тамошобино ма чӣ хеле ки гуфта будам, ма чанд қашид кулинария рафтаистам пеши як занак. Ҳамин Новосибирскда хеле ёд гирифтам. Алҳамдулиллоҳ имрӯз мо омадем ки бигем тамоми он чизҳое ки ма акас самостоятельно имрӯз конкретния торт бояд пазам. Имрӯз не, имрӯз харидаш омадем, ягом рӯз пасаш иншоаллоҳ мерам торта мепазам. Обязательно видеоша дар каналам мемонам, маъқултон кишид дар хона озодона бо рецепто ҳамаша менависам, ҳам менависамтона, ҳам мегумтона бигем оддӣ мешава. ин магазин дар шаҳри Новосибирск қарор дорад. Дар охиртаракаш ма буромада беру видео кардагим ки дар куҷо қарор дорад. Дар инҷа ҳамаи чӣ ҳаст, бовар мекунед тамоми чизе ҳаст дар ин магазин. ана шумо видеоро тамошо кардан гиред. Дар инҷа бигем ки и ранго ҳаст, и красители барои гули роза, и маска, и сливки, и шоколади барои торт, и бигем ки ана формучкаҳо ҳамаи чӣ ҳастай. Шумо тамошо кардан гирена, ман саволои шумода ҷавоб додан мегирам. Так, как будто як ту азоб кашидагӣ, як ту кӯдак дорӣ. Ҳамихе савол додиян. Не, ма чӣ ба ма ба дигаро кор надорам. Дар ин зиндагӣ одаме нест ки проблема надошта боша. Дар ин ҳаёт бигем одаме нест ки проблема надошта боша. Барое ки ма мақсад ютуб канал дорам, ма ҳамин видеоҳоро ки мекунам и дар бораи маҳай, дар бораи зиндагию азобои маҳай бигем. Конечно, ҳама проблема дорад, зиндагӣ дорад, ма бисёр мефаҳмам. Шахсоне ки азоб доранд, мақсад кор намекунанд ва ёда зиндагии ма камтар аламовар мешавад ки ва ин роҳи зиндагишона намеёванд, баъд ай қашона ҳам хеле гапҳо менависанд. Намозхонита реклама нак бира хайр ка нависян. Ма шукри худо хайр ма мекунам, намоз ма мехонам, ҳамаша мекунам. Ма барои чӣ мегум дар видеоҳом ки бо бисёри одамо наган ки сайда фақат ютуб да видео мекунам, дига ҳеҷ кор намекунам. Видеоҳо ки дар бораи маҳай, дар бораи зиндагии маҳай, он се ки ма мекунам, ҳамора гап мезанам. Охи хута исломӣ мегирӣ, ҳаромай духӣ задан дар кӯча нависян. Албатта ма ин духиёро бигем ки дар қади кӯча намебаром бизанам худамда. Ма вапше почти кӯча намебаром, редка мебаром ва ма куҷоирам барам ба мошини худам мерам мебиём. Барои ҳамин ғазабнок нашавен шахсоне ки духӣ надорен. Фатири шакароба ба рӯғани семичка карда мешава? Не, безеб меояд. Ба рӯғани гов хушруш мекунад. Китобчара чӣ хел дастрас кардем? Китобчара гуфтам ку мо аймачит гирифтем. Шумо метонед, бисёр шахсо нависиян ки айвал берсам мешидай заказ карда. Барои ҳамиқа заказ кунен. Ана саволҳо бисёра иншоалло кӯшиш карда дар ҳар як видеом кам ҷавоб медиҳем. Дар инҷа инаи формучкаҳои барои роза чӣ хел хушрӯ. Ма айёд дорам почти ай ҳамаш, бо кам бигем ки чизои даркора гирифт. На одамое ки дар Новосибирск зиндагӣ мекунед, остановкаи Красина снимачи тов мехӯри ку тов нахӯрда. Ина магазини кондитер. Тамошобино як бори дига ассалому алайкум. Мо ай магазини кондитер омадем. Ма мондум дар остановкаи тарафои Красина. Ростига ма уқа намедонам иҷоҳора. Анамо тарафи Красина снимачи тов намехӯрӣ. Анам пеша кишта бо ай моҳи якми март гуфт дига ҷо мерафтиян. Бо куҷое ки раван хай бо ки ёфтам адресашона бо мемонам то на. Шумо да ма нишон тим ки ма чӣ харидам. Ма аллакай бигем ки қариб тортпазия ёд гирифтам. Пага чиста худам да пеши бигем маълимам торт мепазам. Вай мебина баҳо метия, шуморам баҳо метиян. Пага иншоалло кӯшиш мекунам видео кунам, штатив ма мебарам. Торти пагаи мо инамиқа мешава, калониш намиқа мешава. Я ҷиянам ай Тоҷикистон омадагия, авай хона файрод мекунам. Пагаи дига
пага торт мепазим хадам ба дастаи хадам. Ин амиқа мешава. Ира барои торт гирифтам. Барои торт пухтан. Намедонам нархш чанд буд. Бо барои дальнейши дига наму тортура ёд гирифтан. Якта дига аи гирифтам. Ин аи хели гирифтам. Коробка ҳай ику. Ҳамаш дига барои випечки. Якта дига ини хели гирифтам. Да болои торт любимаму мужу наистага. Гуфтам хай барои шума приятни меша якум торт ай занаш. Якум бор ай дасти занаш торт мехӯрад. Ин ай хели гирифтам. Размерошонда ино чар размеран, размери майда, калон. Инаи байни хеле гирифтам. Ё бабочка ҳам. Гуфт ки иёра хурда мешавад. Ман намедонам ишаку не ба фикрам инаи ёша. Бо инаи хеле кусочки зарҳалак гирифтам барои торта украшат кадан. Ини бабочкои 196 рубл будай. Бабочкои тилогӣ. Бо инаи хеле разноцветни барои оро додани торт. Ятагани хеле гирифтам. Фольгаи тряпочняй хулоса мешӯиша. Баятайни хеле гирифтам. Торт тов мехӯра ку торта рост мекини тов мехӯра. Номолум каҷала шуда. Ин хеле гирифтам. Чанд сум боша нархш? Намедонам ин нархш чанд. Хулоса 6700 чид ҳамаи харидам. Ин ай хеле гирифтам. Ма доштум баётон ҳастам, хеле доштум некай ма сабукак буд и вазбин. И майда калон мешава барои регулировка кардани торт. Так, дуттай хеле маска гирифтам. Масло, сливочное масло. Ва унҷа худаш барои специально торт, унҷа хучон мефурӯхтем. Ин ай хеле пакет гирифтем. Пакет барои торт. Ин ай хеле яко барои чи гирифтем. Барои пирожни пухтан, пирожни пазирам қариб ёд гирифтам, оли бо мебинем мепазам. Рецепташ кати мемонам шумо да онсе ки худам ёд гирифтам барои шуморам меомӯзонам. Баята дига ин хеле короче номаш чи буд? Сирни сливичный сирай чи хеле хулоса ҳами хеле. Кимчи сир. Инам хеле ина. Беҳад тортагуф ба маза мекунад. Ҳами канди терақатин бурда будам. Баъд ини хеле вай гирифтам. Барои размер мебари ку. И хеле гирифтам. Якта дига ини хеле гирифтам. Ё чизои мехӯрданиянд барои украшат кардани торт. Ина боам хеле тряпочни кимчи хулоса. Торт роскунак динамуд. Инаям торт роскунак. Рост мекунӣ ку торта. Хулоса ё чанд нишонтон несим. Ма скоро дар холодильник монам. Пагах иншоллоҳ торта мепазем. ҳами хе хушрӯ магазин. Дидема видеоша ба фикр мондум тона. Беҳад хушрӯ ҳамаи чӣ дора. Тамоми чӣ ҳаст дар магазин. Тамоми чизе дар магазин ҳаст. Ай шоколад, ай чумчиву. Инаи барои украшенияи ҳами айтаги ваё мемонӣ ку ҳамо хеле. Так. Иҷа барои банана шоколади мекунӣ ку дадрини ҳами мемонӣ. Ишам барои банана в шоколаде. Бо ини хали шоколад барои украшение. Ина хали шоколад барои украшение. Ина хали розовый шоколад барои украшение. Бабочка ё ҳама чизои мехӯрданиянд барои украшение. Так. Ина хали
розочкоҳо барои украшение ино мехӯрданиянд. ин хеле вафли барои украшение, бо ина хеле бодом барои пирожный. Ба ранг гирифтем, ранги свети пистагива сиёҳ гирифтем. Ба сироп қандовайку сироп барои белки қати мезани тайёр мекунӣ ку ҳам хеле ма кадагим да каналам ба гуфтаи худам рецепташ ҳаст. инами қачи гирифтем 6700 шид обши инами қачиз иншоллоҳи раҳмон. ай дасти Сайда Раҷабова специально барои ҳамаи тамошобинош, барои подписчикош як торти фасон қати рецептош мемонам. иншолло сода оддӣ кадагӣ кӯшиш мекунам чизе ки худам ёд гирифтам шумодам ёд битиям. инам хе ба ҳамин тамом тамошобино иҷа мо мебел хушкунӣ омадем. иҷа магазини рости гап номша намедонам, Большой медведь боша, намедонам чӣ боша номи магазин. мебел хушкунӣ омадем. ҳамиҷа як точкаи намедонам будак ҷоҷ хали точка дора ҳамин мебело. ана беҳад мебели магазини калон. ҳози ма абзор кадагим айдронаш чӣ хели мебело гирифтагим ҳамаша шумо да нишон метиҳам. заказ мекунем барое ки мебел сразу намебиёя 2 моҳ да гуфтан тайёр мешава. барои ҳамин қа пешакӣ омадем ки заказ кунем. вибр беҳад калонай, беҳад аҷоибот, ҳамаш ай ҳамдигараш хушруванд. шахсоне ки дар Новосибирскам ба фикрам ин магазина бисёриш медонанд. Большой медведаш меган ё ки намедонам чизеш меган ин магазина. анами ҷавози медрояи мо ҳамаша видео мекунам. заказои кардаги ма ҳамаша барои шумо нишон метиҳем. бо шумо виброи мара бигем ки ана хушрӯ ҳаст, безеб ҳаст. дар комментария обязательно бинависе. и барои ма важния ки тамошобинои ма чӣ фикр ақида доранд оиди вибри ма. дидед чӣ хел мебелакҳои хушрӯвай ҳози ами қаср дорако мода шидагия. иншоаллоҳ морам ай мода ақиб намонем гуфта кӯшиш кадастем. шукри худо ки шароит ҳаст мекунӣ, набоша бо хаб када мешинӣ. беҳад мулоимак тамошобино хушрӯ, ҳамаш иш аишда хушрӯ, уш аишда хушрӯ. не ки ма ай нагирифтам, дигар хелтаракша гирифтам. абзор кадагим, тамошо кунед бо диққат, нишон додагим. усталакошам хушрӯ, ҳамаш модни аҷоибот хушрӯ. ин магазин ки дромадӣ хел мекунӣ ҳамаи чира бихарӣ. ҳамин занак маъно чӣ хелай фақат тарафдори тозагӣ, зебоӣ, хушрӯгӣ. марам аз он ҷумла. тамошобино вибр беҳад калон, беҳад хушрӯ, аҷоибот мебело. мара бине ҳашу мерава, иша нигоҳ мекунам, уша нигоҳ мекунам, ҳамаша тамошо дорам. заказ макардам, пулмоша супоридам 330,000 чанд қашид. гарнитур кати дивана креслоҳо. анам хали наобромада заказ кардам. неким и хали нестай айма дигар халай. иншоалло заказ ки омад обязательно хонаҳо ки ремонт шид видеои бигем ки грандиозӣ мешавад. хали диванако қати креслоҳош заказ кардагим. мадам мефурад стол заказ кунам тамошобино, лекин азбаски ки сад накунӣ замин хушрӯвай. курпачаҳои хушрӯ заказ мекунам. иншоалло баъд чӣ мешава, зур мешава. оли комнатама ремонт кунам. баъд инаи хеле чизако ба ма дар боло фаберлик менависам. интари мекунам, болоша фаберлик мекунам. аҷоибот. и барои калидор бине чӣ хушрӯвакай, якирам барои гостиницай, барои залай гостиница гуфтестам, барои залай хушрӯвак, беҳад барои калидор дамондан. аҷоибот. мада кашакош интересни нест, инами видиш аҷоиб хушрӯ. бинед хушрӯгия, фасония. инам як 25,000. ина якаш 30,000. монализа 46,000. номаълум олира пурси чун чанд ҳазорш мея. фасон шумо да абзор кардам. тамошобинони азиз, ҳаматонда як бори дигар субҳ бахайр. бо шумо ҳастам Сайда Раҷабова, партнёр директори компанияи Фаберлик.
имрӯза видеои ма бахшида мешавад ба тамошобинонем ки мегӯянд ки дар Faberlic ҳар моҳ харид кардан шарт ва зарур аст. Чӣ харид мекунем? Мегӯянд шумо ай Faberlic-и ана мақсад бизнес мекунен. Мумкин аст ки харид бикунен шумо. Агар ки ҳамин чизои дар кории шумо набошад, мумкин аст ки шумо ҳамин чизоро заказ бигирен. Шумо дар кор набошад, як гала одамо дар кора. Лекин ман боварии комил дорам ки ҳар як он зане ки тозагиро дӯст медорад, либосои кӯдакша мешува, сарша мешува, ин чиза мехара. Ҳама мехара. Одами боям, камбағалам, ҳама ин чизои зарурӣ, рӯзғори зиндагии ҳар як одамизод аст. Ана ки ман чӣ мехарам, чӣ истифода мебарам. Ҳар як каталоги мо 21 рӯз давом мекунад. Дар 21 рӯз пас ёки ҳар моҳ я моҳ пас, ҳар моҳ ман заказ мекунам. Чӣ заказ мекунам? Шумода ман имрӯз видео мекунам. Ана ин маҳсулот барои тоза кардани туалет аст. Мегӯянд туалет лицо хозяйка. Тозагии ҳар як зана ай туалеташ бояд ки бини мегӯянд. Ана ин ҳам туалета сабсафед мекуна, микробша мекуша, и тоза мекуна. Артикулаш 10898. Дальше ай ҳама чизи дар корие ки мо ҳама вақт посуда мешувем. Ход ман посудамойкарам дошта бошам, ман посуда мешум. Барое ки на ҳама чиз мумкин аст дар посудамойка андохтан. Серияи корейский новинкаи да компанияи Faberlic инаи хеле буд. Постоянно ман айё мегирифтам, ҳози айӣ гирифтесам, иям тамом шудагӣ. Ирам беҳад хушрӯай, бӯи лимон мекуна, беҳад приятния, дастакот бӯи хушрӯ мекуна. Артикулаш 363. Ина барои чӣ дӯсти ба доштам ки намебардориша, удобния, хемеҷиқиш. Артикул 319. Дута бигем сета мада ин маҳсулот чизое ки ман як моҳ да истифода бурдам. Ҳай моҳ ман ягон чима напартам. Специально барои тамошобинон видео гуфта мекунам. 5 та анаи хали бигем тамом шид. 5 та ино парфюм барои полотенца и постельни бельё. Мешавад либосодам меандозам, лекин основной ино бигем ки беҳад бисёр меиста буш. Полотенца, постельни бельё ҳама вақт бӯи приятни кунад. Чӣ хушрӯй, мо да полотенцаву постельни бельёмон духӣ намезанем ку. Ана ин духӣ специально да дарини бигем барабан меандозӣ, да 20 стирка истифода мебарӣ. Артикули иш 3845. Ай лавандаш 3847. Ай инаи бигем ки бӯи гулакои хушрӯш 3846. бениҳоят хушрӯан. Ҳаматон да тавсия метиҳам. Ман ай бигем зиёда ай 20 шид зиёд истифода мебарам. Ай рӯзи буромадагиш клентор специально барои ҳамин парфюмио кленторум ҳама вақт да заказои ман ҳастай. Успед кунен, даме момент дар ҳамаи ҳамин продуксияи Faberlic скидка рафтесай метунен заказ кунен. Тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон, Россия, Москва бигем ки мо доставка дорем. Ана баъд мегӯянд ки мо кор кардан мехоҳем, чӣ кор кунем? Ҳама вақт дар ҳама видеоҳои ман номерои ман ҳастай. Шумо метонед ки дар WhatsApp-и ман занг назанед, дар WhatsApp-и ман бинависед сайда барои кор, ман сразу шумода ответ метиҳам. Баъд ягона чизе ки ман фоидаша дидам, ҳамаи шумодам тавсия метиҳам. Интим гел специально барои занҳо барои таҳорат кардан. Ҳам бӯи хушрӯ мекуна, ҳам микроба мекуша, ҳам выделенияро кам мекуна. Беҳад чизи хубай. Артикул 8722. Ай рӯзе ки ман дар Faberlic кор дуромадам қариб 3 сол шид. Ай рӯзи кор дуромадагим ман ай ҳамин чизо истифода мекунам. Як моҳда 3 та шид ки тамом мешавад. Так. Дальше шампун гел беҳад бигем чизи хадавоят дар ҳар як зиндагии одам. Артикул 183 барои тамоми оила шампуни калона. Беҳад шампунои Faberlic-ам хушрӯанд. И бигем ки барои либосо бӯи хушрӯкунанда ира ҷое ки стирали машинаи шумо ҷои порошоку ҷои анамон овгардонкунакам хеле дора. Анаму ҷои овгардонкунаша кушида якта флакон аи меандозӣ. Беҳад буш хушрӯай. Ира бигем ки ирам айму рӯзи ман дар кор дуромадагим якум закази мада буд. И беҳад чизи хадавоя специально анамиш ҳаматон да тавсия метиҳам. 3853.
иншалло шумода маҳқул мешавад. Гел для душа детский малиновый артикул 1910 ай Фотима иам тамом шуд. Гел бьюти кафе артикул 8104 беҳад ай духишам ҳастай дезодорантчам ҳастай беҳад хушрӯй ирам тамом шуд. Зубной паста на все семье, конечно, ки кудакомон отдельно ҳай тамом шудай. Мустафо худаш партофтаиша ма успед накардам ки гирам, баъд фаҳмидам ки партофтай уже дер шуд. Артикули и 29-26 беҳад удобни хушрӯй свежий, хуна равонданша ман мекунад, дандона топ тозаи хушрӯ мекунад. И бигем ки дутта инам хали пачка ана жидкая мила барои ҳамом гирифтагӣ будам, ҳардушам новинка. Артикул 3362 инуш 3363 ҳардушам тамом шуд. Ана баъд тамошобино пятнаводитель. Пятнаводителомам 5 тамом шуд. Ҳами мо 5 тамом шуд. Нигоҳ кунед. Ҳамаи намё пятнаводителя. И серияи корейский универсальный и кати метоне чойникои чиркинтона, паласои чиркинтона, полои чиркинтона ҳамааш шуен. Ин универсальный артикулуш 315 аи дата тамом шуд. Инош специально барои бигем либосои сабсафед любой намуд либос адоғша меравона. Артикули инош 327 мерная ложка доран ҳарияташ. Партофтагӣ набошум агар нишон метим ин хали доран. қатишон ҳами хеле миёя удобнияй. Ма ҳами кӯдакои ман сетагӣ киртаву яктагӣ майкаи гиребондорак доранд. Ҳами ай саршавии ҳафта то охири ҳафтара мепӯшанд. Охири ҳафтада якта ҳами мерная ложка кати ма лаганда меандозум айми пятнаводители майкаора 5 минут тар мекунам. Ҷафида дар стиральни машина 30 минут мемонам. Тамоми ранги ручка, чирк, доғ ҳамара меравонад. Ана ишам пятнаводитель ай компанияи Фаберликай. Иншам артикул 328 ай ирам дутта тамом шуд. Ҳама чизои дар корияй шумо метонед ки ма 3 кӯдак дорум, оилаи мо калонай. Шумо метонед ки яктагӣ ай ҳами чизо бигиред, тамом бизнес спокойно грандиозно рафтаистай. Ин аи шампун беҳад шампуни зурай, аи бигем маскашам ҳастай, аи бигем балзамшам ҳастай. Артикулуш 1284 ирам тамом шуд. Баъд ин аи пятнаводитель ай ин аи серия аи посудашвакшам ҳастай, бигем либосшвакшам ҳастай, ай ҳамаш барои посудамойка ҳастай, ҳамаш ҳастай. Ирам беҳад хушрӯй артикули и 11984. Анаки мегзарем ба главни он чизе ки тамом шуда. Конечно ин дар 2 моҳ тамом шуд, дар 1 моҳ тамом нашуд. Духи Рината артикулуш сисияй. Ма барои ҳами компания омадагӣ будам. Ай ҳамун рӯзе ки ма кор мекунам ё 3-ум ё 4-ум духие ки ма тамом мекунам до конца. Духиён бисёр айне ки нимниманд. До конца инами Рината тамом мешава. Ҳама вақт ман нағз мебинам. Ҳам тобистон, ҳам зимистон истифода мебарам. Инами қад. Марҳамат, шумо ҳам фикра ақидаотона дар комментария бинависен. ҳами чизо барои шумо ҳам даркориянд дар зиндагӣ ё не? Барои ман ҳамаш даркорӣ. Ягон чизи нодаркор нест. ҳами чиза мо айми обычни магазинора мехарем, лекин мо да ҳечка ойлик наметия. ҳами чиза мо ай Фаберлик мехарем, качестваша ба дигарон мерасонем, дигарорам ба компанияи Фаберлик номнавис мекунем. Оҳиста оҳиста ҳарчқа мо хизматрасонҳои компанияи Фаберликем. Мо заказ роӣ кунем, айдрини хонамон роӣ намекунем. Прямо ай фирмаи Фаберлик роӣ мекунем. Барои хизматрасонии мо, барое ки дигаро да мо качествара мерасонем, качестваи ҳами продуксияра харидорои компанияра зиёд мекунем. Дар ҳақиқат чизҳош стоиши беҳтаринанд. Айрӯи ҳами мо ойлик мегирем аз компания. Дар хона шишта. ҳамаш мо занаке, ҳамаш мо гап зада метоне. Як группача барои худтона ҳуй мекуне. Хеш таборакотуна, дугонаотуна, бегонаҳо кати кор кардана, иминнама шумо да мефаҳмоно. Бинависен дар ватсапи ма. Барои команда созирам ёрдамтон мекунам. Ҳама вақт
туҳфа аз номи ман барои одамои чақонак тилло ҳаст ки роӣ мекунам. дар куҷое набошед меёвам роитон мекунам. барои ҳамин қадр шанса ай даст натиен. дар рақамҳои ма бинависен дар ватсапи ма ҳама вақт бо мемону марҳамат дар рӯи экран. И дар командаи худам регистратсиятон мекунам. Именно худам қатитон кор мекунам. барои ҳаматон рӯзи бобарор хоҳонам. дар паноҳи Аллоҳ бошед. тамошобино, имрӯз мо як ябора обед мекунем. амулет чойи сархӯрдагӣ нестем. соат 12 барои мо иштиҳои таом.